Samsung S24 Ultra яке аз телефонҳои машҳури ширкати Samsung аст, ки соли 2024 баромад. Ин телефон бо хусусиятҳои пешрафта ва чизҳои наву замонавӣ дорад. Баъзе хусусиятҳояш инҳоянд: экрани равшан ва баландсифат, барои бозиҳо ва тамошои видео хеле мувофиқ аст. Камераи қавӣ: бо камераи 200 мегапиксел шумо метавонед аксҳои аълосифат гиред, ҳатто дар равшании кам. Тарҳи зебо ва устувор: ин телефон инчунин аз об ва чанг муҳофизат мекунад. шумо метавонед телефонро бо 256 гигабайт, 512 ё ҳатто 1 терабайт хотираи дохилӣ харед. Хотираи оперативияш 12 гигабайт. ин барои барномаҳои серталаб ё бисёрвазифа кофист. Камераҳо: камераи зум барои панҷкратии оптикӣ ва зум то 100x аст. ҳамин тавр шумо метавонед ҳатто объектҳои хеле дур акс гиред. Сабти видео дар формати 8К 30 кадр дар 1 сония ва 4К 120 кадр дар 1 сония. ҳама камераҳо дорои стабилизатсия мебошад, то видео ҳамвор бошад. вале ин телефон минус ҳам дорад. Якумаш нархаш. S24 Ultra гарон аст, ки барои баъзе коргарон дастрас нест. Андозаи калон: бо андозаи 6,8 дюйм телефон калон ва вазнин аст, ки ба осонӣ дар даст намеистад. Гармшавӣ ҳангоми зиёд истифода бурдан: дар вақти бозиҳои вазнин ё истифодаи тӯлонӣ телефон метавонад гарм шавад. ҳамин тавр Samsung Galaxy S24 Ultra як дастгоҳи хеле пуриқтидор аст, вале на барои ҳар кас.